салом дӯстони азиз ва кулли ғарибон, ҳамаи шуморо салом дуруду бепоёнам мерасонам ва хушхабар ҳамеяе ки раҳо ҳуй шидан, границаҳо ҳуй шидан, ина марҳамат кунед. Албатта инам як осон шидани кори ҳар як ғариб айбон. Албатта ки осони кори шумо, хурсандии мо бародарону дар инҷо модарон ҳастанд, хурсандии модаронай, хурсандии падаронай, хурсандии моай. Албатта ки шумо кортон осон мешавад. Ҳар чӣ қадар кори мо мақсад ҳамаи ғариббачаҳо осон шавад, ҳамин қадар хуб шидан мегирад бо кор. Барои ҳамин мегӯем ки раҳо ҳуй шидан, инаи хушхабарро мо ҳам шинидем, хурсанд шидем. На мо ҷода бародаронмон зиёд бар зиёд ҳастанд ки рафтан аллакай граница гаштан омаданд. Инама шуморо тавсия метавонам, ина рақамҳои телефон ширкати Муҳиддинҷон, бародари азизмо чӣ хеле ки солҳои пеш хизмати халқ да буданд, хизмати шумо да буданд, бозам дар хизмати шумоанд. Ина рақамҳош марҳамат занг мезанед, албатта хизмати шуморо буд мекунанд. Адрес стадион Водница, офис дар ҳамун ҷай. хоҳен ба офис меред, нахоҳен дар ҳамин рақамҳо занг мезанед, маълумоти пурра ба шумо мефаҳмонанд. Ширкати Муҳиддин дар хизмати шумо. Ассалому алайкум ба ҳамаи бародарои ғариб, бародарои на граница ҳуй шидааст. Компания Акай Муҳиддин ина кора сар кард. Метавонед ба ҳамин компания Акай Муҳиддин муроҷиат кунед. 100% меора мегузаронатон бе проблема. Ина мо бародар гузаштем, ина мигратсиониё 100% гирифтем ҳамара. Мигратсиониёшон да ина работа частни. Бародарои аз сухан кунед ку ҳамин бародарои ғариба чӣ хел гузаштаед? Соз гузаштед? 100% ҳамон мигратсиониё то нишон битед ҳамин бародарои бовар кунанд. печатам аз 100%. Ина работа, ина 1707. Ина ка ҳамаш 100% ина работа, ина печато ҳама гузашт. Ина границаи Маштакова ка Самара. Границаи Самара ина. метавонед ба компания Акай Муҳиддин муроҷиат кунед. ина мо коргарои Акай Муҳиддинем.